тоҷикистон дар радабандии нави маҷалаи The Economist ки шохиси демократия дар 165 кишварҳои ҷаҳонро муайян кардааст, дар мақоми 160 қарор гирифт. ҳамин тавр тоҷикистон аз охир дар ҷойи панҷум қарор гирифта, поёнтар аз тоҷикистон танҳо кишварҳои мисли Сурияву Кореяи Шимолӣ қарор гирифтанд. аз кишварҳои собиқ шӯравӣ Туркманистон як зина поёнтар аз тоҷикистон қарор дорад. The Economist ҷуз Тоҷикистону Туркманистон 5 кишвари дигари собиқ шӯравӣ Русия, Озарбойҷон, Беларус, Узбекистон ва Қазоқистонро низ шомили гурӯҳи кишварҳои ғайридемократӣ ва худкома намудааст. Украина, Молдова, Гурҷистон, Арманистон ва Қирғизистон дар ин радабандӣ байни кишварҳои низомашон омехта ва то ҷои демократӣ ҷой гирифтанд. Гурҷистон ва кишварҳои назди Балтик демократӣ шинохта шуданд. Норвегия, Исландия ва Шветсия демократитарин кишварҳои ҷаҳон ва Ҷумҳурии Африқои Ҷанубӣ, Сурия ва Кореяи Шимолӣ худкоматаринҳо шинохта шуданд. мақомоти Тоҷикистон ҳамеша ин радабандиҳоро рад мекунанд ва мегӯянд, ки кишвар демократӣ ва ҳуқуқбунёд аст.